ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои табибону кормандони дигари соҳаи тандурустӣ ва беморони мубталои сирояти нави коронавирус дар ҳаҷми 500 тонна маводи хӯрокборӣ ба маблағи умумии 3 миллион сомонӣ ва зиёда аз 50 намуди доруворию лавозимоти зарурии тиббӣ ба маблағи 2 миллион сомонӣ, ҳамчунин мошини ёрии таъҷилии тӯҳфаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирию ҳавасмандгардонии табибон ва дигар кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавӣ ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар корвони иборат аз 45 мошини пурбор кӯмаки пешвои муаззами миллат аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фиристода шуд. бо таваҷҷӯҳ ва ғамхории зиёди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути ҳамин корвони мошинҳои пурбор ба 8 шаҳру ноҳияи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои табибону кормандони дигари соҳаи тандурустӣ ва беморони мубталои сирояти нави коронавирус дар ҳаҷми 500 тонна маводи хӯрокборӣ аз қабили орд, биринҷ, равған, макарон, шакар, картошка, сабзӣ ва пиёз ба маблағи наздик ба 3 миллион сомонӣ дастрас карда мешавад. илова ба маводи озуқаворӣ барои таъминоти тамоми муассисаҳои тандурустӣ ва дигар муассисаҳои дахлдори шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо дастури пешвои миллат ба маблағи умумии 2 миллион сомонӣ зиёда аз 50 намуди доруворию лавозимоти зарурии тиббӣ аз ҷумла либос ва айнакҳои муҳофизатии тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, маводҳои безараргардонию беҳдоштӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ, ҳамчунин ба беморхонаи марказии вилоят 1 адад мошини ёрии таъҷилӣ тӯҳфаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. ёдовар бояд шуд ки дар моҳи апрели соли равон бо дастури пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тамоми иншооти соҳаи иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 500 тонна ангиш дастрас карда шудааст. кӯмаки навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар маҷмӯъ маблағи наздик ба 5 миллион сомониро ташкил медиҳад ва барои дастгирию кӯмаки табибону кормандони соҳаи тандурустӣ ва беморони гирифтори сирояти нави COVID-19, пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавируси COVID-19 ва пурзур намудани тадбирҳои зидди сироятию безараргардонӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят ниҳоят муҳиму саривақтӣ мебошад. бо мақсади ба таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи доруворӣ ва молу маҳсулоти хӯрокборӣ ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумати мамлакат, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат гурӯҳи корӣ таъсис
ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با تمام منطقه‌های مملکت مرحله به مرحله کمک طبی و خوراکواری روانه کرده می شود. کمک‌های بشردوستانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان که از ماشین یاری تعجیلی، مقدار زیادی دارویی، لوازمات طبی و مواد نیاز اولیه عبارت بود، به ناحیه دوردست لخش رسید. نوردین قربان و بحرالدین اسامیدین از ناحیه لخش گزارش می‌دهند. حکومت جمهوری تاجیکستان حفظ سالمی جامعه را در محور سیاست امروزه دولت قرار داده، امروزها برای پیشگیری پهنشوی بیماری سرایتی کرونا ویروس نو کووید 19 و معالجه سریوقتی بیماران تدبیرهای مهم را عملی می نماید. در این روزها با دستور و اقدام به واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه های وادی رشت از جمله به ناحیه لخش داروواری مواد خوراک فرستاده شد که برای بیماران و طبیبان و دیگر احتیاجمندان پیش بینی شدند. پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان شرایط و موقع کوهستان ناحیه لخش را به نظر گرفته وابسته به وضعیت امروزه برای طبیبان و به بیماران سریوقت رساندن کمک اولیه طبی یک نقلیات یاری تعجیلی کمک نمودند. اقدام و تشبس‌های انسان دوستانه پرزیدنت کشور جهت بهتر نمودن خدمت‌رسانی طبی به اهالی وابسته به پیشگیری و طبابت سریوقتی بیماری کووید 19 به مؤسسه‌های طبابتی ناحیه لخش علاوه نامگوی زیادی داروواری برای طبیبان، لباس‌های مخصوص محافظتی، نقاب‌های طبی، مواد آنتیسپتیکی، بی‌ضررگردانی و دیگر لوازمات طبی کمک کرده شد. امروز با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان به ناحیه لخش کمک‌های بشردوستانه رسانیده شد. یک عدد ماشین یاری تعجیلی برای باز هم بهتر نمودن خدمت رسانی به بیماران و یک مقدار دارویی برای پیشگیری و طبابت بیمارهای سرایت یافته و 5 دانه خوراکواری آورده شد. مینه‌دارگی خویش را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان میرسانم که در این روزهای دشوار ما را همه جانبه دستگیری کرده ایستادند. کمک رسانده شده از جمله غمخوری‌های رعیت پرورانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان خصوصا پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میباشد که در این روزها نهایت تدبیر مهم، سریوقتی و روح بلند کننده به حساب می‌رود. باید تاکید ساخت که حکومت مملکت برای طبابت سریوقتی بیماران و گرفتن پیش راه پهنشوی من بعده ویروس تمام امکانات را سفربر نموده در پی هر چیز زودتر رها بخشیدن جامعه از این مشکلات میباشد. در پیروی به تشبس‌های انسان دوستانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در این شب و روز از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لخش برای تامین نمودن مؤسسه‌های طبابتی ناحیه با لوازمات طبی و داروواری 30,000 سامانی جدا کرده شد. همزمان از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی 50 عدد رویپوش و محلول بی‌ضررگردانی خلار کمک رسانده شد که برای تامین کردن بیمارخانه‌ها با مواد ضروری طبی عملی کرده شدند. اینچنین از جانب دیگر صاحبکاران خیرخواه ناحیه لخش نیز چنین کمک‌ها به طبیبان رسانده شد که اقدام پیشگرفته آنها قابل دستگیری میباشد. خصلت‌های نکو و تشبس‌های رعیت پرورانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را دیگر صاحبکاران محلی از جمله رهبریت کارخانه استحصالی غیورسمنت جانبداری نموده به بیمارخانه و دیگر مؤسسه‌های طبی ناحیه لخش مواد داروواری کمک کرده شد. نوردین قربان، بحرالدین اسماعیل‌دین، عبیدالله سیولی از ناحیه لخش برای برنامه اخبار. کارمندان ساحه تندرستی مملکت این شب و روز در مبارزه بر ضد وبای عصر پاندمیای کووید 19 شبانه روزی در خدمت میباشند و طبیبان تحت غمخواری و توجهی اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارند. در پیروی به تشبس‌های انسان دوستانه رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت از جانب صاحبکار وطنی عبیدالله رازقوف رهبری جمعیت دارای مسئولیت محدود سامانسیر با 4 شهر و ناحیه مملکت با کارمندان بیمارخانه‌ها مواد غذایی، لباس‌های محافظتی برای طبیبان و مواد آنتیسپتیکی کمک کرده شد. گزارش خبرنگاران ما. دستگیری نمودن قشر نیازمند جامعه از عملهای نیک انسانی محسوب یافته باعث روحبلندی این قشر جامعه می‌گردد
ва худи инсони саховатпешаро низ шоду масрур мегардонад. имрӯзҳо ки ҷомеаи ҷаҳонӣ бо вабои асб коронавируси нави COVID-19 даст ба гиребон аст, дастгирии ниёзмандон, махсусан табибон ки дар сафи пеши мубориза бо ин хатари ҷаҳонӣ қарор доранд, тақозои замон дониста мешавад. ин аст ки дар кишвар расондани кӯмак ба табибон ва оилаҳои камизоат, ятимону бепарасторон ва шахсони эҳтиёҷманд ба ҳукми анъана даромадааст ва соҳибкорони ватандӯст дар пайравӣ ба иқдомҳои инсондӯстонии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалҳои хайру савобро мутобиқ ба қадри имконияташон анҷом медиҳанд. ин навбат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Убайдулло Розиқов, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сомонсайр, ба муассисаи тандурустии беморхонаи гастроэнтерологии шаҳри Душанбе ки табибони он ба табобати беморон бо нишонаҳои бемории сироятии COVID-19 машғуланд, ба миқдори муайян маводҳои тиббиву профилактикӣ аз қабили либосҳои муҳофизатӣ, дастпӯшак, ниқоб, айнак ва инчунин маводи хӯрокворӣ аз қабили орду равған, шакару биринҷ ба табибону дигар кормандони сатҳи гуногуни ин беморхона кӯмак расон. кормандони муассисаи пажӯҳишгоҳии гастроэнтерологии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ман имрӯз мехостам миннатдории худро ба соҳибкорони ватанӣ Розиқов Убайдулло кӯмаки худро дарағ надошта дар ҳамин рӯзҳо табибонро дастгирӣ карда истодаанд. манам мо шоҳиди он ҳастем ки як қисми маводи хӯрока, маводҳое ки ниқобҳо, айнакҳо ба мо дастрас кардан, мо миннатдории худро аз номи тамоми коллектив баён мекунем. дар сиёсати иҷтимоияти роҳбарияти давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии молиявии муассисаи ҳифзи иҷтимоӣ ва оилаҳои камизоат афзалият дорад ва ин бартарият дар солҳои минбаъда низ боқӣ мемонад. ҳамин тавр чунин кӯмакҳо аз ҷониби ин шахси ватандӯст соҳибкори ватанӣ Убайдулло Розиқов ба беморхонаи ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон низ либосҳои муҳофизатӣ, дастпӯшак, ниқоб, айнак ва инчунин маводи хӯрокворӣ аз қабили орду равған, шакару биринҷ расонида шуд. миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки дар фазои чунин соҳибистодани давлат тавонистанд ки соҳибкорони Тоҷикистон озодона кор ва фаъолият карданд. имрӯз бошад яке аз соҳибкорони бо нангу номуси миллати мо Убайдулло Розиқов ҳастанд ки ба беморхонаи мо ташриф оварданд. дар ин шароити ҳассос тавонистанд аз маводи озуқаворӣ аз қабили орд, равған, шакар ва маводҳои доруворӣ аз қабили айнакҳои муҳофизатӣ, дастпӯшакҳои яккаратта ва либосҳои муҳофизатии яккаратта ва бисёркаратта ба беморхонаи мо ёрӣ расонданд ва ин ҳам бошад кӯмаки худро дареғ надоштанд ва дар бари кормандони тиб истода ҳамчун хизмати худро подош карданд. дар ин баробар ҳамчунин нафарони саховатпеша низ дар пайравӣ аз ин иқдомҳои башардӯстонии ҳукумати мамлакат дасти кӯмак ба ниёзмандон мерасонанд. халқи сарбаланди тоҷик дар ҳама давру замон ба табақаҳои ниёзманд дасти ёрӣ дароз карда саховату ҳиматбаландии ибратомӯз нишон додааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазъи иҷтимоии табақаҳои осебпазири ҷомеаро ҳамеша дар маркази диққати худ қарор дода вобаста ба рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар барои беҳтар намудани шароити онҳо пайваста чораҷоӣ менамояд. ба муассисаи тиббии шаҳри Ваъда низ дар доираи ин иқдоми инсондӯстона маводи хӯрока аз қабили орду шакар, равған ва дигар маҳсулоти мавриди ниёзи аввал, инчунин ба миқдори муайяни маводҳои тиббиву антисептикӣ барои табибон дастрас карда шуд. миннатдории бепоёни худро нисбати соҳибкор Убайдулло Розиқов, қули коркунони тиби шаҳри Ваҳдат ва маъмурияти беморхонаи шаҳри Ваҳдат ба ин соҳибкори ватанӣ мерасонем ки имрӯз ба табибоне ки дар беморхонаҳои шаҳри Ваҳдат хизмати халқро карда истодаанд, ёрии худро дареғ надошта ба табибон оварда расонданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки иҷтимоиятро дар авлавияти сиёсати худ қарор додааст, нисбат ба ашхоси ниёзманд ва ятимону бепарасторонро бетаваҷҷӯҳ нест ва пайваста барои баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ва рӯяи онҳо талош ба харҷ медиҳад. албатта дастгирии табибон ки дар сафи пеши мубориза бар зидди ин вабо қарор доранд ва меҳрубонӣ намудан нисбат ба онҳо низ амали хайру савоб ва писандидаи инсон ки сармашқ мегирад
аз иқдомоти башардӯстонии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон. ба табибони ноҳияи файзобон низ аз ҷониби ин соҳибкори ватанӣ миқдори муайяни маводи ғизоӣ аз қабили орд, биринҷ, равған, шакар ва маводи пешгирикунанда ки айни ҳол хеле ниёз ба онҳо мавҷуд аст, аз қабили либосҳои муҳофизатӣ, дастпӯшаку ниқоб, айнаку маводҳои антисептикӣ кӯмак расонида шуд. бо дастгирии саховатмандони диёр аз он ҷумла убайдулло розиқов имрӯз кормандони мо бо маводҳои ғизоии аввалин дараҷа аз қабили орд, шакар, биринҷ, равған ва ғайраҳо таъмин карда истоданд. мо кормандони тиб ваъда медиҳем ки хизматрасонии тиббиро ба халқу ватан боз ҳам пурзур мегардонем. дар маҷмӯъ кӯмаки расонидаи соҳибкор ба 4 шаҳру ноҳияи мамлакат аз 20 тонна орд, 5 тонна равған, 5 тонна шакар, 8000 дастпӯшак, зиёда аз 300 адад либосҳои муҳофизатӣ ва 300 адад айнакро дар бар мегирифт. мавриди зикр аст ки соҳибкори ватанӣ убайдулло розиқов дар самти дастгирӣ ва кӯмаки ашхоси ниёзманд ҳамеша ҳавасманд буда ба фонди хайриявӣ бар зидди коронавирус COVID-19 ба маблағи 100 000 сомонӣ гузаронд. вазъи иҷтимоии табақаҳои осебпазири ҷомеа аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҳамеша дар маркази диққати худ қарор дода вобаста ба рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар барои беҳтар намудани шароити онҳо пайваста чораҷӯӣ менамояд. бобокалон аминзода, меҳрӯзи ҷумъа, Байдилаи Сайвалӣ, Ахбор.